шумораи рӯйхати кормандони соҳаи тандурустӣ дар 11 моҳи соли 2020 34206 нафарро ташкил медиҳад. аз ин миқдор ба 28851 нафар маош ҳисоб карда шудааст. фарқияти он нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 5355 нафар аст. аз 5355 нафар кормандон 1182 нафар ба рухсатии бемозд равона карда шуданд. ин рақамҳо танҳо ба корхонаву ташкилотҳои соҳаи тандурустӣ рост меояд. аз рӯи маълумотҳои пешниҳоднамудаи ҳисоботи шакли як меҳнат солона ки аз он 8553 корхонаҳо ҳисоботҳои оммавиро ба мо пешниҳод намуданд, дар соҳаи тандурустӣ кормандоне ки ба рухсати ҳомиладорӣ мебошанд 4647 нафарро ташкил медиҳад. сабаби кам шудани шумораи маошгирандагон дар як қатор корхонаву ташкилотҳои соҳаи тандурустиро қумри Нисо Шамсиева, сардори раёсати умури шуғли аҳолӣ, демография ва таҳқиқоти буҷети хонаводаи сарраёсати агентии умури назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Эсоқ дар рухсати ҳомиладорӣ ва рухсати бемозд қарор доштани онҳо арзёбӣ намуд ва омили зиёд будани сафи нафарони дар рухсати бемозд қарор доштаро ӯ ба пандемияи коронавирус рабт дода гуфт ки дар ин давра ба истироҳатгоҳҳо шумораи истироҳаткунандагон кам ворид гардидааст. ин омил гардидааст ки баъзе аз ташкилоту корхонаҳои соҳаи тандурустӣ кормандонашонро ба рухсати бемозд равона созанд. дар ҷамъияти саҳми кушодии осоишгоҳи Зумра 255 нафар ба кор машғул буда, аз онҳо 63 нафар маош мегиранд. 191 нафари боқимонда ба рухсати бемозд равона гардиданд. ин ҳолат дар осоишгоҳи Истаравшан, Шифо, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди авиатсиянаи Истаравшан, муассисаи давлатии маркази саломатии ноҳияи Бобуҷон Ғафуров ва дигар корхонаву ташкилотҳои соҳаи тандурустӣ дохил мешавад. шумораи ба рухсати бемозд баромадани кормандон асосан дар соли 2020 нисбат ба соли гузашта бисёртар дида мешавад. иномхоҷа Бузуруков, мудири шӯъбаи ҳуқуқи меҳнати шӯрои иттифоқҳои касабаи вилояти Эсоқ зимни суҳбат афзуд ки ба кормандон тибқи ариза ва муайян кардани сабабҳои он баъдан рухсатии бемозди меҳнат дода мешавад. муҳлати он бошад дар мувофиқа ба корфармо ва корманд муайян мегардад. дар баъзе ҳолатҳо кормандон ё роҳбари ташкилотҳо инро дуруст сарфам нарафта ба онҳо 1 моҳ дода мешавад, 15 рӯз дода мешавад, 14 рӯз дода мешавад гуфта ҳамихе гапҳо ба миён меояд. инҳо асос надорад. қонунгузор дар бандҳои поёни ҳамин модда мегӯяд ки ба иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ба шахсони ба онҳо баровар карда шуда 14 рӯз рухсати бемозди меҳнат дода мешавад. ба оилаҳое ки фарзанди онҳо дар қисмҳои ҳарбӣ ё мақомотҳо хизмат кардагӣ онҳо фавтидаанд, ба онҳо ба маъюбон то 2 моҳ дода мешавад. инро корфармо мехоҳад ё намехоҳад, қонунгузор ҳамин хел қайд кардааст ки ба онҳо агар ариза диҳанд ҳатман дар асоси моддаи 116 кодекси меҳнати ҷумҳурии муҳлатҳояш муайян карда шудааст дода мешавад. корфармо аз сабаби паҳн шудани бемории коронавирус оё ба кормандон рухсати бемозд дода метавонад? ба ин суол мудири шӯъбаи ҳуқуқи меҳнати шӯрои иттифоқҳои касабаи вилояти Эсоқ посух дода афзуд ки дар асоси аризаи корманд метавонад корфарморо ба рухсати бемозд равона созад. ин хато аз тарафи роҳбари корхона, онҳо бояд ба ин хатогӣ роҳ надиҳанд, чунки фақат дар асоси аризаи корманд дода мешавад. дар вилоят давоми 11 моҳи соли 2020 шумораи нафароне ки дар рӯйхати кормандон ба қайд гирифта шуданд назар ба ҳамин давраи соли гузашта 2.5% афзуда ба 431,000 нафар расидааст. аз ин миқдор ба 175,000 нафар маош ҳисоб карда шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 0.9% кам мебошад. дар умум бояд гуфт ки тибқи талаботи моддаи 116 кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон ба кормандон танҳо бо ариза ва бо муайян кардани сабаб ба рухсати бемозд равона карда мешавад. гузориши Саид Мухтори Саид Анвар барои барномаи иттилоотӣ хабар.